духтарако инам хали шоточко да фирмо будак ина марҳамат ҳозир фурӯшта омадай марҳамат метавонен ки дархост кунен мавзаи вива парфюм оварде 10 сомон и барои чи бисёриё мепурсад марҳамат духтарако медонед вақте пенкара руда карден рутона вақти шуштан ин хе массажор бар ин шоточкай тоза мекуна нигоҳ кунен духтарако инам хел беҳад хушруму лоймакай фасонай ина без зарар мақсад ки коллагенои рутунамун қабати авайора намешикана беҳтарин амин массажорае ки ҳозир ҳама мепурсанд гуфтум ку фирмини магазинода буду фирмода буд лекин ина бозор даям омадай духтарако мавзаи вива парфюмда 10 сомон доставкаям доранд як таъмира мегирен тамом бас ҳамин қачи шумо метавонед ки тамоми намуди умубалкотон кати инами истифода барен марама доставкаям ҳаст манни духёи фасон духтаро иёра имина хитой барои дубай бировардагиай барое ки цена барои дубайс ки тайёр мекунанд канам хеле хулоса зури бадай акция кардиян ино қиматтар будана ҳозир бошад акция кардиян бисёри бад омадагиай бор 5 сомонӣ марҳамат успет кунен кани ҳозир я бор кушодагишам нишонтиен тамошобино 5 сомон 4 запх дорада 4 намуд омадай хулоса мана марҳамат каседа дар корай буш хеле бракте удобни як сумкотон да мебарен беҳад ҳам ва якай ширинакай духтаро ина аллакай варианти зимистона варианти мисол хникиянам хел бурвакои ширинак омадай духиёи карманни ҳамагӣ 5 сомон дари вива парфюм ира мешавад барои падаркаям бигирен духтарако мисол арӯсако мегиранд ка он касакда тайчо дарда падарка метиҳанд духтаракода ина 5 сомон ҳамагӣ бозори корвон мағозаи вива парфюм таги ами бинои корвон ситида якумошо нашондая духтаро мана рӯ барои наҳум дар рӯзаи тило бузур инам ҷа нигоҳ кунен помада чойни обычни фасон ҳастай туш ҳастай подводка ҳастай ина румяна хулас ҳар он чизе ҳаст ку 5 сомонияй духтаро барои савдо мегирен барои хутон мегирен биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен арзон нарх стальное бижутерия присида буден ку духтаро нигоҳ кунен инами ванклифтои 80 сомона акция рафтестай дига цветов дига моделош ҳам аст акция рафтестай 35 сомон ами хел комплекти хушрӯш нигоҳ кунен чӣ дора сепичка дора да дастмона дора чала дора гӯшпор дора 4 тачи дора хулас нархаш ҳамагӣ медонен чанд сомон духтарако 35 сомон ҳамагӣ ина нигоҳ кунен вариантоша бинен чихо бисёракай қафасон ва ёша бинен духтаро иноша бинен ина касе ванклифт намехоҳад инахе круглиш и ваи навшая дизайни навшай мана марҳамат ана инакам хушрӯ будай духтаро дастмонадорора бинен мана ёша бинен ҳамино ҳамаш стайлной 35 сомон ана баъдан ина инош бижутерияян 15 сомон тамошобинони азиз 15 сомон марҳамат ира нигоҳ кунен чихе комплектои зур омадай ҳамагӣ 15 сомон мағозаи вива парфюм дар бозори корвонай бинои корвон сити ина марҳамат якумошёна ира бинен ё ҳамаш нусхаҳои бриллиантана намёд тилода ҳастан ку бриллиант ана ҳозир диден вайш омадай бижутерияш омадай ҳамагӣ 15 сомон дӯстони азиз успет кунен мана нигоҳ кунен нуқтагишам аст диден хулоса успет кунен биёен харидорӣ кунен доставкаям ҳаст қиёи пассони фасон духтарако копияҳош омада ина марҳамат каседа инам хел духиёра копияш дар кор боша бо нархи дастрас биёен 45 сомонӣ мефурӯхтиян 25 сомон кардагиян ина нигоҳ кунен я бор номоша бигӣ кадом номояй кадом ваяй мисс диёр шанел блек ҳастай паҷон ҳаяти ҳастай лакости ҳастай паҷон бо бакарат ҳастай версачи ҳастай паҷон шанел ҳастай инамиё ҳамаш 25 сомонӣ духтаро инамиё ҳамаш копияян духиёи оригинала копияош марҳама дар кортон боша биёен 25 сомон шудагай бо коробка дорана коробка даен падаркаям барен хушрӯай касе бо оптои мегира арзон мешавад тамошобино доставкаям доранд занона мардона тамоми намудош ҳастай тамошобино нигоҳ куненда иҷода и калонушам ҳамин нархая диден тамошобино калонушам ҳамаш 25 сомон нами поён будагиё ҳамаш копияҳои фасони духиёи хушрӯи фирмини 25 сомон
бинои Корвон Сити мағозаи Viva Parfum якум ошиёна доставка ҳаст. Страничкашона отметить кардагим. Бидроин бинен харидорӣ кунен. Ана баъд тамошобинон сухаи пудра барои шугаринга бисёриё шугаринг восита бисёриё амира истифода мебаранд. Анги принципкаи духтаро ҳам бӯи хушрӯ дора, ҳам фасонакаи шолковӣ мекуна пуста барои шугаринг нағз гузаштан. Хулоса удобни фасонай. Нархаш медонен чанд сомон? Тамошобинон 20 сомон. Марамат калонай. Бибинед чанд қадарай? 20 сомон ҳамаги. Доставка доран. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошиёна мағозаи Viva Parfum. Баъд медонен чӣ омада гел новинка? Фиксатра гел барои қош духтаро барои ламинир мекардана мана марҳамат фирмини и чанд пулай 60 сомон буда 40 сомонӣ кардагиан марҳамат сифати зури зурош марҳамат дар кортон боша ина биёин бинен харидорӣ кунен духтаро ё ки нависен доставкатон мекунанд и чӣ боша и уложение база под макияж апаҷон база под макияж рура мулоимак мекунанд чтобы ҳама чӣ биқапа тамошобино дидена нархи беҳтарин иси сомона уш чанд сом буд вай паҷон 40 сомон вай 40 сомон и 20 сомон духтаро и 30 сомон и калони бад будай духтаро яташ ба фикр меяд солба сайтона мана марамат духтаракои азиз нигоҳ кунед борчиха бисёр доранд дохили мағозаи Viva Parfum ҳамаш борои брендай дар кортон боша бинависен чизе дар кора бинависен бипурсен шона бо мефаҳмонанд тона доставка доранд ина коробкода чи ай шампун краска у чанд пулай 30 ана 50 сомон бо 25 машам дошта на боло будагиш 25 сомон будай хулоса дӯстони азиз биёен мағозаи Viva Parfum бинои Корвон Сити якум ошиёна кунен два в одном чӣ омадаги ҳамқа зур ози шумода нишон метиҳаи духтарак дар кортон боша духтаро аксия шида будай 10 сомон и як тарафаш қалами сиёҳай барои дуруни чашмая барои дуруни чашмай қалами сиёҳ аз ин тарафаш чи подводка паҷон и тарафаш подводка инада чизе ки бисёр мекунен духтаро марҳамат беҳад фасон қалами дуруни чашмша мемхе жир нист сиёҳи хушрӯая марҳамат 10 сомон ҳамаги бовар мекунен 10 сомонаи духтарако марҳамат каседа дар корай Viva Parfum биёен инаду намуд дора беҳад хушрӯ вариантакаш 10 соми ва медонен духтаро ина хеле тушора бисёр пурсида буден ку ана туши 24 соатара ай бо омадагӣ ай объёмуш зури бадай ина бо омад 10 сомон манаи моделиш новинкаи 10 сомон Шакира мепурсанд Шакира тамоми намудоша доранд 10 сомонӣ мана ино боша бо ваёи новинка брендои навш хулоса 10 сомон мағозаи Viva Parfum бинои Корвон Сити якум ошиёна даяй агар хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен ина биёен аз наздик борошона биден чиха бисёрай интихоб кунен харидорӣ кунен тарако нигоҳ кунен иқа необычный помада чо омадай медонен ино помада брилокан нигоҳ кунен бесцветный беҳад хушрӯча барои кӯдакҳо духтаракода аҷоиб фасонак бозӣ мекунанд нигоҳ кунен 5 сомон инами якум этажи ами Корвон Ситида мағозаи Viva Parfum ай рӯ барои наҳум дарвозаи Тилобозор мешавад хулоса ина иҷада бо барои хутун 1000 намуд косметикаи ҳамаш 5 сомонӣ ай доставкаям доранд собунои фасон духтаро собун зубнои паста нигоҳ кунед чӣ хушрӯ иҷада бо краска ҳастай ина чизе ки мебинен ина хе тушои новинка ҳамаш 5 сомон шудагиай бовар мекунен 5 сомон сомона 5 сомон марамат тамошо бинам страничкашона отметид мекунам подписатсия кунен инчунин рақамҳои ватсапшона мондагим дар рӯи экран дар кортон боша бинависен шуна доставкаям доранд шабинони азиз бинои Корвон Сити рӯ ба рӯи наҳум дарвозаи Тилобозор дидена рӯ барои наҳум дарвозаи Тилобозор мешава мағозаи Viva Parfum ина якум ошиёна ҳозир мерем аз наздик машмада нишон метиҳам боракои нав омадагиай духтаро мисли ҳамешагӣ нигоҳ кунен распродажа мана чизе ки мебинен инамиҷада 5 сомонай ана дохил да боша калидор шуда боша 10 сомонай дохили магазин бошад ҳар хелай борои брендовӣ доранд хулоса мо ҳозир ина миёра ҳамаша бо ҷудогона то қадри имкон роли карда нишон метиҳам тона дар кор боша муроҷиат кунен доставкатон кунанд ё ки хитон биёен дидена бинои Корвон Сити рӯ ба рӯи наҳум дарвозаи Тилобозор ино аз тарафи пажаркаянд хулоса нигоҳ кунен духтаракои азиз 5 сомон калидор да инами ҳар он чизе ҳастай лестница да духтаро ҳар он чизе ҳастай 5 сомон ана калидор будаги борошон 10 сомон
اینا از نزدیک نشون میدم دخترا. این اینجا همه چیزی که میبینید همگی 10 سومون نرخ گذاری شده باور میکنین. انا درونده باشه هر خیلی نرخشون برای برنده داخل. اینم خیلی ماسکورم بسیار میپرسند دخترا. مرامت اومدگی بدای بینای کوربون سیتی ده مغازه و پرفیوم ده نگاه کنند دخترا. این برای چورنی توچکیه چورنی توچکی را میگیره رو را میخه سویجی تازه که خوش رو میکنه. مرامت در کارتون باشه هم اینم خیلیش اومدگی زلاتیستیش هم اینه سیوش بسیار تعریف میکنن. اینم مرامت هست ای ونالیچی اوسپت کنن بیاین بینن خریداری کنن. 10 سومونش دیگه پیش چند سوم بود؟ 25 تا سیرا میفروختن حاضر عکس دفتریدگی 10 سومون دخترا. مغازه و پرفیوم ده نه تنها مثال شما انم خیلی ماسکا میوین بلکه ماسکوی وای داره نه دلنی با ماسکا چند امو دارن لاتگی هم داره نه ماسکوی لاتگی تریاپچنی هم دارن وای چند سومون 5 سومون ماسکا هم داره. اینا مرحمت دو دونه 5 سومونش هم بده دیدین چه ماسکا بسیار دارن در کارتون باشه بنویسین شونا. انا یه چیان این فکسات لیبراوی است تمامش دیگه بخوجون با آورده. گل برای خوش گل برای خوش تماشا بینا. اگه چیکار میکنه خوشه این لامینی رو میکنه. لامینی رو بینیم برای لامینی رو بسیار میگیرن خوشه. من 10 سومون تماشا بینا. مرحمت دیدین زمانا چه پیش رفته برای خوشم برای کاتکش شما انم خیلی لامینی رو بینیم میوبین همگی 10 سومون. رکو میدونین چی افتم تو نه اینم خیلی مینرالنی پودروی فسانی رسپنای بسیار میپرسیدن. مرحمت ویوا پرفیوم دا اومده عکس کتیب اومده پیش چند میفروختن 25 سومون میفروختن حاضر باشد 10 سومونش دیگه قفش نشون تنده. من دخترا نگاه کنین رسپنای مینرال کا خیلی رو خوش رو میستکی شما این خیلی وایو کتیو نگاه کنین کوش ببینن کتیشه به حد فسونک همگی 10 سومون. بعد پودرای نیویا میپرسن اینا نیویا هم اومدگی دخترای عزیز این هم 25 سومون بوده حاضر عکسش ده 10 سومون در ویوا پرفیوم. دستافکای هم دوران. مرامت میتونین برای معلومات بیشتر مراجعت کنین. بازار کاروان بینای کاروان سیتی این فلورای دویم سور تماشا بینم دویم سور توش هم خودش 25 مایه حاضر باشد 10 سومون شدگی. مرامت رو بر روی نهم دروازه طلا بازار بینای کاروان سیتی یکم آشیانه مغازه ویوا پرفیوم دستافکا دوران دخترو. مرامت دستافکا خواستین بنویسین دستافکاتون بکنن. ایره بینین خیلی چه خوش روه پودراکو بسیار اومدگی. پودرای توم نمیپرسن بعضی و پودرای بلسک دور پودرای سویتلی سفید اینمی مدلو کو همش هست. کرم پودرا اینم چی نمود پودرای در کره اینم قسم ده همش 10 سومونیش دیگه یوزی بیاین ببینین خریداری کنین. اومده که نتونستین دخترکوی عزیز بنویسین خودشون شما در وکاک برده میرسونن.